соҳаҳои мухталиф дар ин мавзеъ сол то сол дар ҳоли рушд қарор гирифтааст ки ба онҳо шомил мешавад соҳаҳои тандурустӣ, маориф, алоқа, саноат, нақлиёт ва роҳ, кишоварзӣ, нерӯгоҳҳои обии барқӣ, иншооти хизматрасонии хусусӣ ва ниҳоят соҳаи сайёҳӣ. бо беҳтар шудани вазъи иқтисодии мамлакат, ҳукмфармо гардидани солҳусубот, раҳоӣ аз бомбасти коммуникатсионӣ ва дигар омилҳои беҳдоштӣ дар самти сайёҳӣ такони ҷиддие бахшида шуд. таи солҳои охир дар ҷумҳурӣ агар дар як сол беш аз 1 миллион сайёҳи хориҷӣ ба тоҷикистони азиз ворид гарданд, қисмати зиёди онҳо ҳатман аз ноҳияи варзоб дидан менамоянд, чунки табиати дилфиреби он дили садҳо сайёҳони дохилию хориҷиро ба худ мафтун намудааст. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри вусъат ёфтани соҳаи сайёҳии кишвар як қатор чораҳои судмандро андешидан ва дар баробари ин дар соҳаи сайёҳӣ як қатор санадҳои меъёрию соҳа низ қабул гардидааст ки имрӯзҳо тоҷикистонро ҳамчун давлати амн ва давлат аз нуқтаи назари сайёҳӣ инкишофёфта дар сатҳи ҷаҳонӣ мешиносанд ва ин ҳам бошад тавассути ташаббусҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ки ҳар як сайёҳе ки ба ҷумҳурии тоҷикистон сафар мекунад, аз тоҷикистон дидан мекунад ва аз дороиҳоу сарсабзиҳоу пешравиҳои тоҷикистони азизам ҳаловат мебаранд. дар баробари ин бояд қайд кунем ки ноҳияи варзоб низ ҳамчун минтақаи истироҳат ва туризм пешрафт карда истодааст ва имрӯзҳо ҳамаи сайёҳоне ки ба ҷумҳурии тоҷикистон сафар мекунанд аз ноҳияи варзоб ҳамчун минтақаи истироҳатӣ ва туризм дидан мекунанд. омилҳои асосии инкишофу пешрафти соҳа дар ноҳияи варзоб аз он дарак медиҳад ки сатҳи хизматрасонӣ дар сатҳи байналмилалӣ буда, ҳамчунин ҳамаи инфраструктураи сайёҳие ки дар ҳудуди ноҳияи варзоб сохта шудааст ҷавобгӯи талаботҳои стандарти байналхалқианд ва имрӯзҳо чуноне ки мо шумо шоҳид ҳастем ҳамчун минтақаи истироҳат ва туризм бо тамоми инфраструктураи зарурӣ таҷҳизонида шудааст. инчунин хатсайрҳо таъсис дода шудааст. дар баробари ин аз ҳисоби боду ҳаво ва обҳои ширине ки дар ин ҳудуд ҳаст ҳамаи сайёҳон истифода мебаранд ва самаранок барои пешрафти соҳаи мазкур санд худро мегузоранд. ҳамчунин қайд кардан ба маврид аст ки дар баробари сайёҳони хориҷие ки аз варзоб дидан мекунанду ҳаловат мебаранд, бояд сокинони ноҳия ва шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон низ аз ҳамин зебоиҳо, аз ҳамин дороиҳо, боигариҳое ки имрӯз мо дорем ва аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бевосита қадрдонӣ карда шуда дастгирӣ шуда истодааст, бояд ки истифода баранд ва ҳамин сарватҳову боигариҳое ки дар мо вуҷуд доранд аз ин чизҳо бояд ҳаловат